Албатта, ҷинояткорӣ аз синну сол вобаста нест, аммо вақте ки бузургсолон ба ҷиноятҳое, ки бар муқобили саломатии аҳли ҷомеа, нашъамандию нашъаҷалобӣ даст мезананд, ин хеле таассуфовар аст. Чаро ки дар бештари маврид ҷавононро сарзаниш мекунем, ки аз беандешагии худ майл ба ҷиноят карданд. Се нафар гумонбаршуда барои паҳну фурӯши воситаҳои нашъадор, ба истиснои як тани онҳо, ки ҷавон аст, пешсуд шуда буда, синни онҳо аз 50 сола боло аст. Ин нафар Одинаев Маҳмаднаим, соли таваллудаш 1961, соли 2008 дар Федератсияи Россия барои нашъаҷалобӣ суд шуда бошад ҳам, лекин аз амали ҷинояткоронаи худ даст накашида, ба парвариш ва паҳну фурӯши воситаҳои нашъадор даст зада, кормандони шӯъбаи Вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Ваҳдат ҳангоми дастгир намудан аз ӯ 1 килою 300 грамм воситаи нашъадори нави бангдона дарёфту мусодира намуданд. Ман соли 80 мекашам, дар хона парвариш кардам барои кашидани худро. Кормандони милиса рафтан, кофтан, гирифтан, қапида гирифтан. Аз куҷо ёфтан, чӣ қадар ёфтан? Аз Челак ёфтан, ба миқдори 1 кило 300 грамм. Ба ин монанд, Шонуриддину Сайфиддин, зодаи ноҳияи Шуғнони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, соли таваллудаш 1967, ӯ низ пеш бо ҷурми нашъаҷалобӣ суд шуда буд. Ҳоло низ боз такроран ба нашъаҷалобӣ даст зада, ба Назарбеков, сокини ноҳияи Шуғнон, наздики 1 кило маводи нашъадори нави ҳашишро фурӯхтааст, ки ҳангоми дастгир намудани Назарбеков ва тибқи нишондоди ӯ Сайфиддин Шонуриддинов аз тарафи кормандони шӯъбаи Вазорати корҳои дохилӣ шаҳри Ваҳдат ҳамчун сарчашма, таъминкунандаи воситаи нашъадор дастгир карда шудааст. 800 грамм маводи нашъаро аз ба маблағи 400 сомон гирифта, ба шаҳри Душанбе оварда, ба маблағи 2500 сомон фурӯхтам. Баъд маро кормандони милисия дастгир карданд. Аз куҷо овардед маводи нашъадор? Аз ноҳияи Ишкошим. Якдигар нофаҳмӣ, кинаву адоват, муносибатҳои сард ба муноқиша ва ҷанҷол табдил ёфта, ахиран ба ҷиноят меанҷомад. Хусумату бадбиние, ки миёни Ҳусайнов Раҳимбек ва Қосимов Суҳроб, истиқоматкунандагони деҳаи Оли Сомони ноҳияи Рӯдакӣ, вуҷуд дошт, оқибат онҳоро ин кинаву адоват ба амалҳои ношоиста, моҷарову муноқишаҳо бурда, носозгориву ҷинояткориро ба бор овард. Ҳафтаи сипаришуда Ҳусайнов Раҳимбек ба шӯъбаи Вазорати корҳои дохилии яки ноҳияи Рӯдакӣ бо ариза муроҷиа намуд, ки шаҳрванд Қосимов Суҳроб суиқасд ба ҷони ӯ карда, бо корд ба узвҳои ҳаётан муҳимаш зада, аз ҷои ҳодиса фирор намудааст. Дар рафти бурдани корҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ ба кормандони шӯъбаи мазкур муяссар гардид, ки Қосимов Суҳробро, ки баъди ин кирдораш мехост ба хориҷи кишвар фирор намояд, дастгир намоянд. Рафти тафтишот муайян намуд, ки гумонбаршуда аз ҷабрдида як миқдор маблағи пулӣ қарздор будааст ва чанд муддат аз миёни онҳо баҳс мерафт. Ахиран дар яке аз нуқтаҳои сӯзишворӣ, воқеъ дар ноҳияи Рӯдакӣ, Қосимов Суҳроб бо Ҳусайнов Раҳимбек моҷаро намуда, бо мақсади аз ҳаёт маҳрум намудани ӯ ба қисми чапи қафаси синаи номбурда бо корд зада, аз ҷои ҳодиса ғайб задааст. Хона дар як корчаам барои сепускини майдар буд, ҳамонро дар кисам гирифтам. Ба рафтем, пеш заправка рафтем, ба он ҷоям мушти задам, дар замин ғалтем, ба мара кашидан ин совардан, кашидан ин совардан ва ҳамин руша хабил хес росто ӯ рафтеста буд, ки ман бо он қаҳрам пас нашид. Рафтем, дар дастам хабил, пуштиш заминята задам. Айни ҳол нисбати гумонбаршуда Қосимов Суҳроб дар прокуратураи ноҳияи Рӯдакӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида, тафтишот дар ин самт идома дорад. Сокини 40-солаи ноҳияи Рӯдакӣ Нозипов Муродалӣ бо ариза ба шӯъбаи Вазорати корҳои дохилӣ яки ноҳияи Синои шаҳри Душанбе дар он хусус муроҷиат намудааст, ки ду нафар шахсони номаълум ӯро мавриди латукӯб қарор дода, маблағҳояшро тасарруф намуданд. Чунон ки аз гуфтаҳои худи ҷабрида бармеоянд, дар он ҳолат дар ҷайбаш 22 ҳазор рубли русӣ, 100 доллари амрикоӣ ва 800 сомонӣ пули нақд доштааст. Ин ду нафаре, ки шумо дар навор мебинед, Нозипов Муродалиро бо хишт ду маротиба зада ва маблағҳои пулии онро тасарруф намуда, аз ҷои ҳодиса ғайб заданд. Зимни бурдани корҳои ҷустуҷӯӣ ду нафар ҳамчун гумонбар дар ин ҷиноят боздошт гардиданд. Инҳо Мирзоев Умедҷон Нуриддинович, соли таваллудаш 1997, истиқоматкунандаи кӯчаи Саъдии Шерозии ноҳияи Синои шаҳри Душанбе ва Гулбеков Ҳоҷиқул Ҳоҷиматович, соли таваллудаш 1996, истиқоматкунандаи кӯчаи Омӯзгори шаҳри Ҳисор, ки пеш бо ҷурми дуздӣ суд шудааст, мебошанд. Зимни бурдани корҳои тафтишотӣ муайян гардид, ки гумонбарон бо маслиҳати пешакӣ бо мақсади роҳзанӣ, яъне ҳуҷум бо мақсади тасарруфи молу мулки ғайр, Нозипов Муродалиро ҳангоми дар назди бинои истиқоматии рақами 77 кӯчаи Маяковский ноҳияи Синои шаҳри Душанбе қарор доштанаш Гулбеков Ҳоҷиқул ва Мирзоев Умедҷон мавриди латукӯб қарор медиҳанд. Бо ин кирдор гумонбарон ба ҷабдида ҷамъ ба миқдори 4000 сомонӣ зарар расониданд. Айни замон бошад, гумонбарон дар ҳабси пешакӣ қарор дошта, нисбаташон парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 249 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардидааст. Аз ҷониби шӯъбаи Вазорати корҳои дохилии ноҳияи Фирдавсӣ як гурӯҳи ҷиноятпеша, ки чанде ба дуздии молу ашёи шаҳрвандон машғул буданд, боздошт карда шуданд, ки гумонбарон дар 30 ҳолати ҷинояти дуздӣ даст доштанд. Аз гумонбарон якчанд адад телевизорҳои плазмавӣ ҳамчун далели шайъӣ гирифта шуданд. Инҳо Аҳмадов Каримҷон Қурбонович, соли таваллудаш 1976, зода ва истиқоматкунандаи ноҳияи Рӯдакӣ, ки пеш 3 маротиба суд шудааст, ва Дмитрий Алексей Владимирович, соли таваллудаш 1993, зода ва истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе, миллаташ рус, ки пеш 1 маротиба бо гуноҳи дуздӣ маҳбасӣ гардидааст, мебошанд. Чунон ки худи гумонбарон иқрор гардиданд, зиёда аз 8 моҳ мешавад, ки ба дуздии молу ашёи шаҳрвандон машғул буданд. Онҳо ба тариқи пинҳонӣ вориди манзилҳои истиқоматӣ, мағоза ва амборҳои шаҳрвандон гардида, молу маҳсулоти арзишнок, аз ҷумла 8 адад телевизори плазмавии гуногунтамға, 1 адад планшет, миқдори зиёди ҷавоҳироти тиллоӣ, магнитофон ва дигар молу ашёҳои шаҳрвандонро тасарруф намуда, аз ҷои ҳодиса ғайб мезаданд. Тафтишоти пешакӣ муайян кард, ки гумонбарон дар ҳудуди ноҳияҳои шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ ва ноҳияи Хуросон ба ҷинояти дуздӣ машғул буданд, ки дар умум зараре ба шаҳрвандон расонидаи Аҳмадов Каримҷон ва Дмитрий Алексей зиёда аз 100 000 сомониро ташкил медиҳад. Ба ҳамаи корҳои ташкилотию таъқиботии бехатарӣ аз сохтор, корҳои фаҳмондадиҳию профилактикаи оташнишонии мутахассисон нигоҳ накарда, боз ҳам нафарон ёфт мешаванд, ки қоидаҳои бехатарӣ аз сохторро нодида гирифта, ба хатогиҳое роҳ медиҳанд, ки ин амали номатлуби онҳо ба ҳодисаҳои сӯхтор оварда расонида, онҳо дар натиҷаи сӯхтор аз дороиҳояшон маҳрум гашта, алангаи оташ бошад, доғи сӯзони худашро абадӣ боқӣ мегузорад. Аз чунин як бемаслиҳатӣ чанде қабл аз сабаби назорат гузоштани равғани доғшуда истода дар дохили ошхонаи ҳуҷраи истиқоматии рақами 139 воқеъ дар ошёнаи 8 мансуб ба Бахтиёр Воҳидов, воқеъ дар кӯчаи Муҳаммадиев 70 ноҳияи Сино 2 шаҳри Душанбе сӯхтор ба вуқӯъ омада, дар натиҷа алангаи оташ ба воситаи масолеҳи зударгирандаи дохили ҳуҷраҳои партовпарто ба дигар ҳуҷраҳои истиқоматӣ ва ошёнаҳо доман паҳн намуд. Ҳангоми сӯхтор забонаи оташ тавассути қубури партовгоҳ ба пешайвонҳои ошёнаи 6 ва 9 паҳн гашта, қисман молу ашёҳои дохили онҳоро нобуд сохт. Баъд аз қабули бонги хатар ба ҷои ҳодисаи сӯхтор 85 нафар кормандони хадамоти оташшонӣ ва 10 адад воситаҳои нақлиётҳои оташшонии асосӣ ва махсус, инчунин 2 адад нақлиётҳои обкаш сафарбар карда шуданд. Оташшонон ҳаёти худро зери хатар гузошта, бо як маҳорати баланд сӯхторро дар масоҳати 36 метри мураббаъ ба пуррагӣ хомӯш намуда, 3 нафар истиқоматкунандагони бинои мазкурро наҷот доданд. Зарар аз сӯхтор 55950 сомонӣ буда, маблағи эмин бошад 1 200 000 сомониро дар бар мегирад. Аз ҳамин лиҳоз баҳри пешгирии ҳодисаҳои сӯхтор бо супориши роҳбарияти сарриёсати хадамоти давлатии оташшонӣ аз тарафи нозирони назорати бехатарӣ аз сӯхтор дар якҷоягӣ бо раисони нозироти минтақавии идоракунӣ ва хизматрасонии фонди манзилии ноҳияҳои Сино 1 ва 2 шаҳри Душанбе дар биноҳои истиқоматӣ ва хобгоҳҳо корҳои фаҳмондадиҳиву профилактикаҳои оташнишонӣ ташкил ва гузаронида шуд. Дар рафти гузарондани чорабиниҳои зидди сӯхторӣ муайян гашт, ки бархе шаҳрвандон маромномаи сокини пойтахт пойтахт буданро фаромӯш намуда, атрофи биноҳои баландошёнаро бо ҳар гуна симтор, шихҳою дарахтҳо маҳкам намуда, худсарона бемувофиқа бо мақомотҳои дахлдор биноҳои иловагии кату дегдонҳо сохта, ба афрӯхтани оташ роҳ дода, нақлиётҳояшонро низ дар назди биноҳо бетартибона мегузаронанд, ки ин амали онҳо ҳангоми сӯхтор ба сари вақт ҳозир шудани нақлиётҳои хадамотҳои оташшонӣ ва дигар хадамотҳои таъҷилӣ монеагӣ эҷод менамояд. Дар баробари ин дар таххонаю бомҳои ин биноҳо нигоҳ доштани маводҳои зуддаргиранда аз қабили ҳезум, кумур ва баллонҳои нақлиёт ба чашм мерасад. Кор дар ин самт аз тарафи кормандон идома дорад. Монбаре аст, ки ӯ вақтҳои охир на дар зодгоҳ ва хонаводаи худ зиндагӣ мекард, балки ҳамчун мусофир ба хонадони сокини ноҳияи Ҳисор Чинигул Юсупова омада, дар он ҷо гирди як хон бо ҳам нон мехӯрданд. Новобаста аз вазъи иҷтимоӣ, соҳибхоназан бо меҳру шафқати модаронаи худ Меҳрубон Абдусауди Сироҷзода, сокини ноҳияи Фархорро мисли фарзанди худ нигоҳубин мекард. Чинигул Юсупова намедонист, ки дар муҳити хонаводаи онҳо шахси муқаррарӣ не, балки як нафар ҷинояткор қарор дорад. 1 апрели соли 2016 Меҳрубон аз танҳо будани соҳибхона истифода бурда, бо мақсади ғорат намудани молу ашё ва маблағҳои ӯ Чинигул Юсуповаро бо истифода аз болға ба сару танаш зада, ҷароҳати вазнин ба саломатӣ расонидааст. Ба ҳам дуруд хона даромад, ман дар дароми хона задум ша. Малато қати. Дар сараш. Дар кадом узвҳои бадан? Фақат дар сараш задам. Чанд бор задӣ? Як чор панҷ, як чор панҷ маротиба задам. Мақсади задани шумо чӣ буд? Мақсади задани ман ғорат кардам. Ҳамсун дар умум ҳамин ҷиноят содир карда ба шумо манфиат? 590 сомон дар гӯшпорша фурӯхтам, 70 сомон дар телефонша. Ҷисми афгору беёди соҳибхоназанро аз манзили зисташ пайдо намуда, ба беморхонаи шаҳри Ҳисор дастрас намуданд. Дар натиҷаи муоина муайян карда шуд, ки устухони чака ба фарқи сар аз тарафи рост шикаста фурӯ рафтааст. Ҷарроҳӣ гузаронда шуд, тавобоятҳои лозимаро гирифта истодааст. Содир шудани чунин як ҷинояти вазнин ва ошкор намудани шахсияти ҷинояткор барои кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохили шаҳри Ҳисор дар таҷрибаи оперативии онҳо бори аввал нест. Яъне сари вақт кормандони шӯъбаи мазкур бо маҳорату таҷрибаи баланди оперативии худ тавонистанд гумонбарро дастгир намоянд. Шӯъбаи эҳёгарии беморхонаи марказии шаҳри Ҳисор шаҳрванд Юсупова Чинигул санаи 1 апрели соли 2016 аз ҷониби як нафар ҷинояткор бо ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ ба беморхона дастрас карда шуд. Дар натиҷаи бурдани корҳои оперативии ҷустуҷӯи кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Ҳисор гумонбар содиркунандаи ҷинояти роҳзаниро муайяну дастгир намуданд. Иловатан дар рафти бурдани корҳои оперативии тафтишотӣ кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Ҳисор тавонистанд исбот намоянд, ки Меҳрубон на танҳо дар содир кардани ҷинояти роҳзанӣ даст дорад, инчунин дар шаҳрҳои Норак ва шаҳри Ҳисор якчанд лаҳзаи ҷинояти дуздиро низ содир кардааст. Ма ду ҷода рафта дуздӣ карда будем, Норак даву ҳами ноҳияи Ҳисор да. Чанд ҳолати дуздӣ? Ду ҳолати дуздӣ. Акнун гумонбар на танҳо барои содир кардани ҷинояти роҳзанӣ тибқи қонун ба ҷазо кашида мешавад, балки барои содир кардани ҷинояти дуздӣ дар чанд лаҳза низ ҷазои сазовор хоҳад дид. Гардиши маводи мухаддир дар баробари хавф доштан ба ҳаёт ва саломатии инсон осоиштагиро аз саҳифаи зиндагии фурӯшандаю интиқолдиҳандааш низ канда карда, оқибат бо нороҳатӣ рӯбарӯ месозад, зеро қадами дар ҳамин ҷода гузоштаро нуқтаи ниҳоӣ маҳбасхона хоҳад буд. Дар натиҷаи гузаронидани коркардҳои оперативӣ кормандони шӯъбаи дуюми вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Исфара дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Чоркӯҳ азми нашаҷаллобии шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон Аъзамов Расул Зикриёевич, соли таваллудаш 1969, сокини ҷамоати Чоркӯҳи ноҳияи Исфара ва ҳаммаслаки ӯ шаҳрванди Ҷумҳурии Қирғизистон Маҷидов Амон Абдураҳимович, соли таваллудаш 1975, истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Оқсои ноҳияи Боткени кишвари ҳамсояро ошкор намуданд. Воситаи нашъадоре, ки гумонбаршавандаҳо қасди ба муомилот баровардани онро доштанд, намуди ҳашиш буда, вазни умумиаш 2 килою 785 граммро ташкил медиҳад. Аз ин миқдор 2 килою 35 грамм ҳангоми фурӯш ва 750 грамм дар рафти амалисозии ҳаракатҳои тафтишотию оперативӣ аз махфигоҳе, ки гумонбаршаванда Аъзамов дар ҳудуди деҳаи истиқоматиаш деҳаи Хоҷаи Аълои ҷамоати деҳоти Чоркӯҳи ноҳияи Исфара пинҳон мекард, дарёфту мусодира карда шудааст. Маводи мухаддир мо ба дар кор, ҳамина мо ба ёфта те гуфта, чи пулаше сумаше дод, ҳавайҳо ба ман ёфта додам. Ҳар як килош ба мо туро 100 долларӣ метиҳем, гуфт. Барои ҳавай ман ҳамин кора кардам. Ҳар ду гумонбаршаванда дар ҷинояти мазкур мавқеи муайян дошта, тафтишот саҳми якеро дар дастраснамоии мухаддарот ва дуюмиро дар интиқоли он исбот кардааст. Ҳаммаслакон Аъзамов ва Маҷидов мебоист ин миқдор воситаи нашъадорро берун аз ҳудуди ҷумҳурӣ интиқол диҳанд. Дастгиршудагон хизматбарандагони гурӯҳҳои муташаккили нашъаҷалобанд, ки бар ивази маблағ роҳи ҷиноятро интихоб кардаанд. Ноҳияи Рӯдакӣ вуҷуд дошт, оқибат онҳоро ин кинаву адоват ба амалҳои ношоиста, моҷарову муноқишаҳо бурда, носозгориву ҷинояткориро ба бор овард. Ҳафтаи сипаришуда Ҳусайнов Раҳимбек ба шӯъбаи Вазорати корҳои дохилии яки ноҳияи Рӯдакӣ бо ариза муроҷиат намуд, ки шаҳрванд Қосимов Суҳроб суиқасд ба ҷони ӯ карда, бо корд ба узвҳои ҳаётан муҳимаш зада, аз ҷои ҳодиса фирор намудааст. Дар рафти бурдани корҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ ба кормандони шӯъбаи мазкур муяссар гардид, ки Қосимов Суҳробро, ки баъди ин кирдораш мехост ба хориҷи кишвар фирор намояд, дастгир намоянд. Рафти тафтишот муайян намуд, ки гумонбаршуда аз ҷабрдида як миқдор маблағи пулӣ қарздор будааст ва чанд муддат аз миёни онҳо баҳс мерафт. Ахиран дар яке аз нуқтаҳои сӯзишворӣ воқеъ дар ноҳияи Рӯдакӣ Қосимов Суҳроб бо Ҳусайнов Раҳимбек моҷаро намуда, бо мақсади аз ҳаёт маҳрум намудани ӯ ба қисми чапи қафаси синаи номбурда бо корд зада, аз ҷои ҳодиса ғайб задааст. Хона дар як корча барои сепускунӣ майдар буд, ҳамро дар кисам гирифтам. Ба рафтем, пеш заправка рафтем. Ба онҷо як мушти задам, дар замин ғалтем. Ба мара кашидани совардам. Кашидани совардам ва ям руша хабил хес росто ус рафтеста буд, ки ман бо он қаҳрам пас нашид. Ем рафтем, дадастим хабил пиштиш заминята задам. Айни ҳол нисбати гумонбаршуда Қосимов Суҳроб дар прокуратураи ноҳияи Рӯдакӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида, тафтишот дар ин самт идома дорад. Сокини 40-солаи ноҳияи Рӯдакӣ Нозипов Муродалӣ бо ариза ба шӯъбаи Вазорати корҳои дохилӣ яки ноҳияи Синои шаҳри Душанбе дар он хусус муроҷиат намудааст, ки ду нафар шахсони номаълум ӯро мавриди латукӯб қарор дода, маблағҳояшро тасарруф намуданд. Чунон ки аз гуфтаҳои худи ҷабрида бармеоянд, дар он ҳолат дар ҷайбаш 22 ҳазор рубли русӣ, 100 доллари амрикоӣ ва 800 сомонӣ пули нақд доштааст. Ин ду нафаре, ки шумо дар навор мебинед, Нозипов Муродалиро бо хишт ду маротиба зада ва маблағҳои пулии онро тасарруф намуда, аз ҷои ҳодиса ғайб заданд. Зимни бурдани корҳои ҷустуҷӯӣ ду нафар ҳамчун гумонбар дар ин ҷиноят боздошт гардиданд. Инҳо Мирзоев Умедҷон Нуриддинович, соли таваллудаш 1997, истиқоматкунандаи кӯчаи Саъдии Шерозии ноҳияи Синои шаҳри Душанбе, ва Гулбеков Ҳоҷиқул Ҳоҷиматович, соли таваллудаш 1996, истиқоматкунандаи кӯчаи Омӯзгори шаҳри Ҳисор, ки пеш бо ҷурми дуздӣ суд шудааст, мебошанд. Зимни бурдани корҳои тафтишотӣ муайян гардид, ки гумонбарон бо маслиҳати пешакӣ бо мақсади роҳзанӣ, яъне ҳуҷум бо мақсади тасарруфи молу мулки ғайр, Нозипов Муродалиро ҳангоми дар назди бинои истиқоматии рақами 77 кӯчаи Маяковский ноҳияи Синои шаҳри Душанбе қарор доштанаш Гулбеков Ҳоҷиқул ва Мирзоев Умедҷон мавриди латукӯб қарор медиҳанд. Бо ин кирдор гумонбарон ба ҷабдида ҷамъ ба миқдори 4000 сомонӣ зарар расониданд. Айни замон бошад, гумонбарон дар ҳабси пешакӣ қарор дошта, нисбаташон парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 249 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардидааст. Аз ҷониби шӯъбаи Вазорати корҳои дохилии ноҳияи Фирдавсӣ як гурӯҳи ҷиноятпеша, ки чанде ба дуздии молу ашёи шаҳрвандон машғул буданд, боздошт карда шуданд, ки гумонбарон дар 30 ҳолати ҷинояти дуздӣ даст доштанд. Аз гумонбарон якчанд адад телевизорҳои плазмавӣ ҳамчун далели шайъӣ гирифта шуданд. Инҳо Аҳмадов Каримҷон Қурбонович, соли таваллудаш 1976, зода ва истиқоматкунандаи ноҳияи Рӯдакӣ, ки пеш се маротиба суд шудааст, ва Дмитрий Алексей Владимирович, соли таваллудаш 1993, зода ва истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе, миллаташ рус, ки пеш як маротиба бо гуноҳи дуздӣ маҳбасӣ гардидааст, мебошанд. Чунон ки худи гумонбарон иқрор гардиданд, зиёда аз 8 моҳ мешавад, ки ба дуздии молу ашёи шаҳрвандон машғул буданд. Онҳо ба тариқи пинҳонӣ вориди манзилҳои истиқоматӣ, мағоза ва амборҳои шаҳрвандон гардида, молу маҳсулоти арзишнок, аз ҷумла 8 адад телевизори плазмавии гуногунтамға, 1 адад планшет, миқдори зиёди ҷавоҳироти тиллоӣ, магнитофон ва дигар молу ашёҳои шаҳрвандонро тасарруф намуда, аз ҷои ҳодиса ғайб мезаданд. Тафтишоти пешакӣ муайян кард, ки гумонбарон дар ҳудуди ноҳияҳои шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ ва ноҳияи Хуросон ба ҷинояти дуздӣ машғул буданд, ки дар умум зараре ба шаҳрвандон расонидаи Аҳмадов Каримҷон ва Димит. Албатта, ҷинояткорӣ аз синну сол вобаста нест, аммо вақте ки бузургсолон ба ҷиноятҳое, ки бар муқобили саломатии аҳли ҷомеа нашъамандию нашъаҷолобӣ даст мезананд, ин хеле таассуфовар аст. Чаро ки дар бештари маврид ҷавононро сарзаниш мекунем, ки аз беандешагии худ майл ба ҷиноят карданд. 3 нафар гумонбаршуда барои паҳну фурӯши воситаҳои нашъадор, ба истиснои як тани онҳо, ки ҷавон аст, пешсуд шуда буда, синни онҳо аз 50 сола боло аст. Ин нафар Одинаев Маҳмаднаим, соли таваллудаш 1961, соли 2008 дар Федератсияи Россия барои нашъаҷалобӣ суд шуда бошад ҳам, лекин аз амали ҷинояткоронаи худ даст накашида, ба парвариш ва паҳну фурӯши воситаҳои нашъадор даст зада, кормандони шӯъбаи Вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Ваҳдат ҳангоми дастгир намудан аз ӯ 1 килою 300 грамм воситаи нашъадори нави бангдона дарёфту мусодира намуданд. Ман соли 80 мекашам, дар хона парвариш кардам барои кашидани худро. Кормандони милиса рафтан, кофтан гирифтан, қапида гирифтан. Аз куҷо ёфтан, чӣ қадар ёфтан? Аз челак ёфтан ба миқдори 1 кило 300 грамм. Ба ин монанд Шонуриддину Сайфиддин, зодаи ноҳияи Шуғнони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, соли таваллудаш 1967, ӯ низ пеш бо ҷурми нашъаҷалобӣ суд шуда буд, ҳоло низ боз такроран ба нашъаҷалобӣ даст зада, ба Назарбеков, сокини ноҳияи Шуғнон, наздики 1 кило маводи нашъадори нави ҳашишро фурӯхтааст, ки ҳангоми дастгир намудани Назарбеков ва тибқи нишондоди ӯ Сайфиддин Шонуриддинов аз тарафи кормандони шӯъбаи Вазорати корҳои дохилӣ шаҳри Ваҳдат ҳамчун сарчашма таъминкунандаи воситаи нашъадор дастгир карда шудааст. 800 грамм маводи нашъаро аз ба маблағи 400 сомон гирифта, ба шаҳри Душанбе оварда, ба маблағи 2500 сомон фурӯхтам. Баъд маро кормандони милисия дастгир карданд. Аз куҷо овардед маводи нашъадор? Аз ноҳияи Ишкошим. Якдигар нофаҳмӣ, кинаву адоват, муносибатҳои сард ба муноқиша ва ҷанҷол табдил ёфта, ахиран ба ҷиноят меанҷомад. Хусумату бадбиние, ки миёни Ҳусайнов Раҳимбек ва Қосимов Суҳроб, истиқоматкунандагони деҳаи Оли Сомони Три Алексей зиёда 100 000 сомониро ташкил медиҳад. Ба ҳамаи корҳои ташкилотию таъқиботии бехатарӣ аз сохтор, корҳои фаҳмондадиҳию профилактикаи оташнишонии мутахассисон нигоҳ накарда, боз ҳам нафарон ёфт мешаванд, ки қоидаҳои бехатарӣ аз сохторро нодида гирифта, ба хатогиҳое роҳ медиҳанд, ки ин амали номатлуби онҳо ба ҳодисаҳои сӯхтор оварда расонида, онҳо дар натиҷаи сӯхтор аз дороиҳояшон маҳрум гашта, алангаи оташ бошад, доғи сӯзони худашро абадӣ боқӣ мегузорад. Аз чунин як бемаслиҳатӣ чанде қабл аз сабаби беназорат гузоштани равғани доғшуда истода дар дохили ошхонаи ҳуҷраи истиқоматии рақами 139 воқеъ дар ошёнаи 8 мансуб ба Бахтиёр Воҳидов, воқеъ дар кӯчаи Муҳаммадиев 70 ноҳияи Сино 2 шаҳри Душанбе сӯхтор ба вуқӯъ омада, дар натиҷа алангаи оташ ба воситаи масолеҳи зударгирандаи дохили ҳуҷраҳои партовпарто ба дигар ҳуҷраҳои истиқоматӣ ва ошёнаҳо доман паҳн намуд. Ҳангоми сӯхтор забонаи оташ тавассути қубури партовгоҳ ба пешайвонҳои ошёнаи 6 ва 9 паҳн гашта, қисман молу ашёҳои дохили онҳоро нобуд сохт. Баъд аз қабули бонги хатар ба ҷои ҳодисаи сӯхтор 85 нафар кормандони хадамоти оташшонӣ ва 10 адад воситаҳои нақлиётҳои оташшонии асосӣ ва махсус, инчунин 2 адад нақлиётҳои обкаш сафарбар карда шуданд. Оташшонон ҳаёти худро зери хатар гузошта, бо як маҳорати баланд сӯхторро дар масоҳати 36 метри мураббаъ ба пуррагӣ хомӯш намуда, 3 нафар истиқоматкунандагони бинои мазкурро наҷот доданд. Зарар аз сӯхтор 55950 сомонӣ буда, маблағи эмин бошад 1 200 000 сомониро дар бар мегирад. Аз ҳамин лиҳоз баҳри пешгирии ҳодисаҳои сӯхтор бо супориши роҳбарияти сарриёсати хадамоти давлатии оташшонӣ аз тарафи нозирони назорати бехатарӣ аз сӯхтор дар якҷоягӣ бо раисони нозироти минтақавии идоракунӣ ва хизматрасонии фонди манзилии ноҳияҳои Сино 1 ва 2 шаҳри Душанбе дар биноҳои истиқоматӣ ва хобгоҳҳо корҳои фаҳмондадиҳиву профилактикаҳои оташнишонӣ ташкил ташкил ва гузаронида шуд. Дар рафти гузарондани чорабиниҳои зидди сӯхторӣ муайян гашт, ки бархе шаҳрвандон маромномаи сокини пойтахт буданро фаромӯш намуда, атрофи биноҳои баландошёнаро бо ҳар гуна симтор, шихҳою дарахтҳо маҳкам намуда, худсарона бемувофиқа бо мақомотҳои дахлдор биноҳои иловагӣ, кату дегдонҳо сохта, ба афрӯхтани оташ роҳ дода, нақлиётҳояшонро низ дар назди биноҳо бетартибона мегузаронанд, ки ин амали онҳо ҳангоми сӯхтор ба сари вақт ҳозир шудани нақлиётҳои хадамотҳои оташшонӣ ва дигар хадамотҳои таъҷилӣ монеагӣ эҷод менамояд. Дар баробари ин дар таххонаю бомҳои ин биноҳо нигоҳ доштани маводҳои зуддаргиранда аз қабили ҳезум, кумур ва баллонҳои нақлиёт ба чашм мерасад. Кор дар ин самт аз тарафи кормандон идома дорад. Монбаре аст, ки ӯ вақтҳои охир на дар зодгоҳ ва хонаводаи худ зиндагӣ мекард, балки ҳамчун мусофир ба хонадони сокини ноҳияи Ҳисор Чинигул Юсупова омада, дар он ҷо гирди як хон бо ҳам нон мехӯрданд. Новобаста аз вазъи иҷтимоӣ, соҳибхоназан бо меҳру шафқати модаронаи худ Меҳрубон Абдусауди Сироҷзода, сокини ноҳияи Фархорро мисли фарзанди худ нигоҳубин мекард. Чинигул Юсупова намедонист, ки дар муҳити хонаводаи онҳо шахси муқаррарӣ не, балки як нафар ҷинояткор қарор дорад. 1 апрели соли 2016 Меҳрубон аз танҳо будани соҳибхона истифода бурда, бо мақсади ғорат намудани молу ашё ва маблағҳои ӯ Чинигул Юсуповаро бо истифода аз болға ба сару танаш зада, ҷароҳати вазнин ба саломатӣ расонидааст. Ба ҳам дуруд хона даромад, ман дар дароми хона задам ша. Малато қати. Дар сараш. Дар кадом узвҳои бадан? Фақат дар сараш задам. Чанд бор задӣ? Як чор панҷ, як чор панҷ маротиба задам. Мақсади задани шумо чӣ буд? Мақсади задани ман ғорат кардан. Ҳамсун дар умум ҳамин ҷиноят содир карда ба шумо манфиат? 590 сомон дар гӯшпорша фурӯхтам, 70 сомон дар телефонша. Ҷисми афгору беёди соҳибхоназанро аз манзили зисташ пайдо намуда, ба беморхонаи шаҳри Ҳисор дастрас намуданд. Дар натиҷаи муоина муайян карда шуд, ки устухони чака ба фарқи сар аз тарафи рост шикаста фурӯ рафтааст. Ҷарроҳӣ гузаронда шуд, тавобоятҳои лозимаро гирифта истодааст. Содир шудани чунин як ҷинояти вазнин ва ошкор намудани шахсияти ҷинояткор барои кормандони шӯъбаи Вазорати корҳои дохили шаҳри Ҳисор дар таҷрибаи оперативии онҳо бори аввал нест. Яъне сари вақт кормандони шӯъбаи мазкур бо маҳорату таҷрибаи баланди оперативии худ тавонистанд гумонбарро дастгир намоянд. Шӯъбаи эҳёгарии беморхонаи марказии шаҳри Ҳисор шаҳрванд Юсупова Чинигул